салом алейкум дӯстони азиз, салом алейкум подписчикони Rap Portal. Ин барномаи Rap аналитика мебошад ва имрӯз 10 нафар репероне ки ҷойҳои сазоворро гирифтаанд мо ба шумо пешкаш мекунем. Дар ҷои даҳуми имрӯзаи мо Land Avlod қарор дорад. 700 подписчики нав, як видеои нав, 4100 просмотр дар як ҳафта. Охирон видео шикорчи киштӣ ва бале ки дар YouTube гирифтааст 28 балл мебошад. Мегузарем ба инстаграми Landmaster TJ. Як публикатсияи нав, 400 подписчики нав, 5300 просмотри видеои нав ва баллҳое ки дар инстаграм гирифтааст 21 балл мебошад. Баллҳои умумӣ бошад 49 балл. Мегузарем ба ҷои нуҳум. Дар ҷои нуҳум Tubois Yogen оригинал қарор дорад ки 200 подписчики нав, 2 видеои нав, 12900 просмотр дар як ҳафта гирифтааст. Охирон видео Тмара интизор шав ва баллҳое ки дар YouTube гирифтааст 25 балл мебошад. Мегузарем ба инстаграми Yogen. 2 публикатсияи нав, 652 подписчики нав ва 3950 просмотр дар як ҳафта. Баллҳое ки дар инстаграм гирифтааст 26 балл мебошад ва баллҳои умумӣ 51 балл. Дар ҷои ҳаштум аккаунт TG Ғарибон қарор дорад. 700 подписчики нав, як видеои нав, 10000 просмотр дар як ҳафта. Охирон видео Муйзардак ва баллҳое ки дар YouTube гирифтааст ин 70 балл мебошад. Мегузарем ба инстаграми аккаунт TJ. Як публикатсияи нав, 18 подписчики нав, 600 просмотр дар як ҳафта. Баллҳое ки дар инстаграм гирифтааст 4 балл мебошад ва баллҳои умумӣ 74 балл. Мегузарем ба ҷои ҳафтум. Дар ҷои ҳафтуми имрӯзаи мо Dazzle TV қарор дорад. 900 подписчики нав, 6 видеои нав, 40200 просмотр дар як ҳафта. Охирон видео Cash Sara Dazzle ва баллҳое ки дар YouTube гирифтааст 229 балл мебошад. Мегузарем ба инстаграми Dazzle TG. 3 публикатсияи нав, 500 подписчики нав, 2800 просмотр дар як ҳафта. Баллҳое ки дар инстаграм гирифтааст 14 балл мебошад ва баллҳои умумӣ 243 балл. Дар ҷои шашуми имрӯзаи мо қарор дорад VIP TG MEP. 1000 подписчики нав, 2 видеои нав, 23400 просмотр дар як ҳафта. Охирон видео Ответ да нафарое ки визов додан MEP-да ва баллҳое ки дар YouTube гирифтааст 234 балл мебошад. Мегузарем ба инстаграми MEP. 2 публикатсияи нав, 600 подписчики нав, 25700 просмотр дар як ҳафта. Баллҳое ки дар инстаграм гирифтааст 154 балл мебошад ва баллҳои умумӣ бошад 388 балл. Дар ҷои панҷум қарор дорад Ralik Official. 2000 подписчики нав, 2 видеои нав, 95000 просмотр дар як ҳафта. Охирон видео клип ва баллҳое ки дар YouTube гирифтааст 1900 балл мебошад. Мегузарем ба инстаграми Ralik Official. Ягон публикатсияи нав накардааст, 1800 подписчики нав дорад ва ягон просмотр дар як ҳафта нагирифтааст. Баллҳое ки дар YouTube гирифта буд ин баллҳоро бали умумӣ ҳисоб мекунем. Яъне баллҳои умумии Ralik 1900 балл мебошад. Дар ҷои чоруми имрӯзаи мо қарор дорад Хезе 2020. 5200 подписчики нав, 7 видеои нав, 42000 просмотр дар як ҳафта. Охирон видео Rap да любой ҷо ва баллҳои Хезе 2020 дар YouTube 2184 балл мебошад. Аз сабабе ки айни ҳол Хезе 2020 инстаграми худро надорад, барои ҳамин мо танҳо YouTube Хезе 2020-ро ҳисоб кардему тамом. Мегузарем ба ҷои сеюм. Дар ҷои сеюм Шон MC қарор дорад. 1000 подписчики нав, 4 видеои нав, 160000 просмотр дар як ҳафта. Охирон видео Шон MC. Ман мехом раҳмат гум ва баллҳое ки Шон MC дар YouTube гирифтааст 1600 балл мебошад. Мегузарем ба инстаграми Шон MC. Як публикатсияи нав, 5000 подписчики нав, 20000 просмотр дар як ҳафта ва баллҳое ки Шон MC дар инстаграм гирифтааст 1000 балл мебошад. Баллҳои умумии Шон MC дар инстаграм ва дар YouTube 2600 балл мебошад. Дар ҷои дуюми мо қарор дорад Navik MC. 2300 подписчики нав, 3 видеои нав, 150000 просмотр дар як ҳафта. Охирон видео Модари фарзанди ғариб. Баллҳое ки Navik MC дар YouTube гирифтааст 3450 балл мебошад. Мегузарем ба инстаграми Navik MC. 0 публикатсияи нав, 3286 подписчики нав, 0 просмотр дар як ҳафта. Яъне просмотрҳое ки Navik MC дар YouTube гирифта буд, онро бали умумӣ ҳисоб мекунем. 3450 балл дар умум. Боз ҳам бар он дар ҷои аввал қарор дорад. 6 публикатсияи нав, 12000 подписчики нав, 344200 просмотр дар як ҳафта. Баллҳое ки бар он дар инстаграм гирифтааст 41300 балл мебошад.
мебошад. Бар онро табрик мекунем барои ҷои аввалро ишғол намудан. Ва дӯстони азиз, ин буд барномаи Rap Analytica. Агар ки шумо хоҳед бисомо кор кардан, ба рақамҳои зери видео будан муроҷиат намоед ва онҳо ба шумо мефаҳмонанд ки чӣ тавр бояд бисомо кор кард. Хайр дӯстони азиз, то барномаи ояндаи Rap Analytica.